Салом, дӯстони азиз ва подписчикои канали Мошин ТЖ. Курси имрӯза дар рӯи экран. Навори имрӯзаи мошинбозори шаҳри Душанбеай, беҳтарин мошинои фурӯшиай. То охириша тамошо кунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман подписаться кунед, дар видео лайк монед, зангулачаро зер кунед, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунед. Мегзарем ба видеои имрӯза. Боз, бародаро, Тойота Филдер 2009 солаиш, чорта электропакет. Балону пачка вагонаи мошин. Ина, бародаро, коробка передача автоматика, старт стопай, бародаро. На кондиционер, монитор, задний камера ҳамаша дорад. Мотораш 1,8. Моторшон 1,8. Иша чанд мегӯ, ака? Ишам 80 000 сомонш мега. 80 000 сомонш мега, боз савдо мешавад. Номеро барои маълумоти бештар: 909 70 80 20, 934 38 82 36. Метавонед занг бизанед, қатъи ака боз савдо кунед, боз савдо мешавад. Бародаро, бисёро дар комментария Тойота Филдера суроғ мекунед. Ина, марҳамат, 2007 сол. Ина 2007 сол суроғ кардем, бу чор баллон навай, чорта электропакетай. Тойота Филдер. Бародаро, коробка передача автоматикай. Тоқа бензин ака, тоқа бензин ай. Пробегиш чанд боша, ака? Кондиционер ҳамаша дорад. Бародаро, вагон, 1,8 моторш. 1,8 моторш, 1,8 моторш. Чандаш мегӯ, ака? 80 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Инам, бародаро, номеро барои маълумоти бештар: 909 70 80 20, 934 38 82 36. Ина метавонед занг бизанед, қатъи ака боз савдо кунед. Тойота Филдер. Ина, бародаро, Опел Астра дар кузови седан, 95 сол буда. Чордар простой, коробка передачаш механика, пробегиш 231 000. Газам дора, ака? Газ, бензин. Не, салонш, салоншам тозаки, хушрӯа. Фақат мумкинам бигзарем, ака? Мумкин. Мумкин. 25 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Номеро барои маълумоти бештар: 903 88 76 78. Ина метавонед занг занед, хати ака боз савдо кунед, боз савдо мешавад. Не, бародарон, Мерседес Сечка, 97 сол. Ё объёмный ака, ё простой? Объёмный. 97 сол объёмный. Ё кондиционер надора, не? Кондиционер надора, ки часпонда мумкин. Пробег 290 ҳазор, коробка передачаш механика, дута электропакета, дута простой. Тоқа бензина ака? Тоқа бензина? Газ бензин ака. Я мотор шави как ку? Душанбе шоу ака. Душанбе шоу. Вернись ко мне, ты моя. Ина бардоро. Мотору чанда ака? Мотору чанда ака? Мотор чанда ю? Ҳашт. Чандаш мегӯ ака? 53 ҳазор сомон. 48 ҷой сумгириш буда ина бародаро. Номеро барои маълумоти бештар 985 36 50 15. Ина метавонед занг бизанед, қатъи ака бо савдо кунед. Opel Astra G Caravan 2004 сол бародаро. Балонош нав ина. Дута электропакета, дута простой. 2004 сол. Пробегиш 179 ҳазор, коробка передачаш механика, кондиционер дора. Ина бародаро. Моторш. Дарунаш ҳозир моторша мебинем. Моторша. Як шаша. Як шаши инжектор. Чандаш мегӯ ака? 56. 56 ҳазор сомонаш мега, бо савдо мешавад. Бензини холия, газ заги нест. Номеро барои маълумоти бештар 915 14 78 78. Ина метавонед занг бизанед, хати ака бо савдо кунед. Биё ака, яку бародаш. Ина моторш. Як шаш чор форсунка, на? О, чор форсунка. Бензини холия. Метавонед занг бизанед, хати ака бо савдо мешавад. Ина бардор Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Баллош нав деша. Чордар простой са. Салоншам тозаги хушнум. Дискови рамашка оригинали хче бародаро. Коробка передачаш механика, кондиционер дора, пробегиш 335 ҳазор. Газ бензина ина бародаро. Салону хушрӯ. 97 сола. 40 ҳазор сомонаш мега, бо савдо мешавад. Моторш бародаро. Як шаши инжекторе. Нархаш 38 ҳазор сомоне, боз савдо мешавад. Иҷа бозоре бародаро. Номеро телефон та бугу ака? 987 08 08 82 89 82 82 97. Ина марҳамат занг бизанед, қатъи ака бо савдо ҳар кунед. чеми ҳар шуда. Бо савдо мешавад. Ина бардо ВАЗ 2107 2011 сол. Ё салонша мебинем бардоро. Чор дар простой, коробка передачаш механика. Пробегиш 615 ҳазор. Ина салонш. Ой, растамочка нохарда. Чандиш мегӯя ка? Берастамочка 30 000 сомонаш мега, бо савдо мешава. Растамочкаш кина 35 000 сомон. Номерои телефонот ҳамҷа яка? Номеро барои маълумоти бештар 907 04 40 01. Краска заводской, краскаи хчак. Ина, бародаро, метавонед занг бизанед, хатияка бо савдо кунед, бо савдо мешавад.